Комрон Турсунов, ҳамлагари боистеъдоди мунтахаби Тоҷикистон ва бошгоҳи Churchill Brothers Ҳиндустон, солҳои 2015-2017 фаъолияти варзишиашро дар бошгоҳи Регар Тадази Турсунзода шурӯъ кардааст. Дар ҳайати бошгоҳи Регар 57 бозӣ гузаронида ба задани 23 гол даст ёфтааст. Баъдан бошгоҳи пойтахт Истиқлоли шаҳри Душанбе ҳамлагарро ба ҳайаташ ҷалб намуд. Комрон мавсими 2018-2019 дар ҳайати пойтахтиҳо 31 бозӣ гузаронида мушарраф ба задани 3 гол гардид. ҳамчунон Комрон Турсунов аз соли 2018 ба ҳайати тими миллии кишвар низ даъват мешавад. баъди ҳунарнамоиҳои зебояш дар ҳайати тими миллӣ ба Комрон бошгоҳҳои хориҷӣ чашмало намуданд. соли 2019 Комрон бо яке аз дастаҳои дорои таърихи кӯҳандоша Моҳун Багани Ҳиндустон шартнома ба имзо расонд. дар ҳайати бошгоҳи мазкур 8 бозӣ гузаронд ва 2 голро низ ба номаш муҳр зад. баъди хатми шартнома бо бошгоҳи Моҳун Баган Комрон ба як дастаи дигари Ҳиндустон Трау шартнома баст. дар ҳайати ин бошгоҳ бошад дар аввалин бозиаш ба дастоварди таърихӣ даст ёфт. ӯ ба дарвозаи бошгоҳи Реал Кашмир дар сонияи даҳуми бозӣ гол зад, ки ин рекорди кулли Осиё мебошад. рекорди қаблӣ ба бозигари ҷопонӣ тааллуқ дошт, ки ӯ дар 12 сония ба задани гол даст ёфта буд. баъди итмоми шартнома Комрон ба чемпионати кишвар баргашта бо бошгоҳи Хуҷанд шартномаи яксола ба имзо расонид. дар ҳайати Хуҷанд барандаи медалҳои нуқраи Лигаи Олӣ ва Суперҷоми Тоҷикистон гардид. баъд аз хатми шартнома бо бошгоҳи Хуҷанд Комрон дубора ба Ҳиндустон баргашт. фарқи Лигаи Ҳиндустон ва Лигаи Тоҷикистон ман фикр мекунам аз ҷиҳати молиява якум аст. баъд аз ҷиҳати лиганеро тамоми лиганерои пурқувват ба дастаҳо ҷалб мешаванд ва бо сармураббиёшон. дар он ҷо ду лига аст, Суперлига ва Ай-лиг қарор дорад. Суперлига ин яъне гӯем закрити чемпионат аст. 10 даста дар он ҷо иштирок мекунанд. бо худошон ҳам хеле бозӣ каранд мегиранд. кадом дастае ки охир он ҷоро мегирад он тарки лига намекунад. лигае ки Ай-лиги мо мисли чемпионати худмон аст. кадом даста чемпион мешавад баъд лигаи қаҳрамони Осиё роҳат меёбад ва кадом ду дастае ки охир он ҷоро гирифт ба лигаи дуюм меафтад. баъди таваққуфи чандрӯзаи чемпионати Ҳиндустон бо сабабҳои хуруҷи бемории коронавирус Комрон дубора озими Ҳиндустон шуду баъди чанд рӯз шартномаашро бо Раҷастан қатъ намуда бо бошгоҳи Churchill Brothers шартнома баст. бошгоҳи Раҷастан ва Churchill дар айни замон дар зинаҳои охири ҷадвали Ай-лигаи Ҳиндустон қарор доранд. Комрон Турсунов яке аз бозигарони бо маҳороти тоҷик аст, ки дар хориҷ аз кишвар ба дастовардҳои назаррас даст ёфтааст. ба саволи дастаи беҳтарине ки бозигарони тоҷик дар он бозӣ мекунанд чунин ҷавоб гуфт ва қайд кард, ки дастаҳои Лигаи Олии кишвар низ ба дастовардҳои шоён мушарраф гардида истодаанд. айни замон Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров дар дастаи Персеполиси Эрон гузариш карданд. фикр мекунам аз ҳама ин як натиҷаи назаррас аст. ҳозир шумо бинед футболи мо ҳам хеле пеш рафта истодааст. Истиқлол дар Лигаи Қаҳрамони Осиё ин чизи баландро нишон дод. Комрон мехоҳад дар оянда ба чемпионатҳои Аврупо рафта малакаи бозигариашро беҳтар намояд. дар худи Ҳиндустон Комрон Турсунов дар миёни мухлисон муҳаббати беандоза дорад. ба Комрон дар идомаи фаъолияти варзишиаш барои комёбӣ хоҳонем ва бигзор дили миллионҳо розумони футболро тасхир намояд.